бардорӣ ҷанҷол шуд, байни ҳунармандон ҷанҷол шуд. Ин гуноҳи ман кардам, гуноҳе нест. Зани рӯзгордида кам-кам ҷанҷолҳорам шидагием. Салом, дӯстони азиз. Хоб, дар вақти филмбардорӣ ки ман роли Мӯйсафеди Зангиро бозӣ мекардам, дар вақти наворбардорӣ ҷанҷол шуд, байни ҳунармандон ҷанҷол шуд. Барои ки ҷанҷол шуд? Барои бобо ҷанҷол шуд. Яъне чӣ хел ҷанҷол шуд? Вақте ки филм бояд, охири филма мо бояд ҷамъбаст мекардем ва ба як-ду се ҷумла мо тамоми моҳияти ҳамин филма ба мардум бояд мерасондем, то мардум бифаҳманд мағзу шираву шарбати филм дар ин ҷо ба анҷом мерасид. Вақте ки ма мисоли актёр Ҷоник меган, созам намешиносамш, Ҷоник меган, ба ма дастма болои кифти Ҷоникда мондуму гуфтум ки писарам, ин хатогие ки ман кардам нобахшиданист. Ҳамин лаҳзада Ҷоник механда, қаҳқаҳ зада механда ва он филмбардор як бора вайра мекуша, аппаратшо мекуша, мега чӯи хел карди ки ин хоҳари меҳрубон ки роли хуштомани маро мебозид, вай ниҳоят бо ғазаб шуда Ҷоника ҷанҷол мекунад, сарзаниш мекунад, ҳатто кифтош гирифтам вай мекунадам мекаша, мега ту чӯад, мега хандиди охи, барои чӣ хандидӣ? Ҳамин бобо ҳамин аз таҳти дил, аз ҳамин шавқи дил сухан кайсида буд ки ҳамин мисол фоҷиа нашававу худоро шукрона карду ба ту сухан гуфт ки ин хатогии бобо кардааст, нобахшиданист. Барои чӣ ту хандидӣ? Ҷоник мега охи ман тоқат карда натонистам. Ман вақте ки фикр мекардам ки бобо чӣ хел сухан мекунад, фикр мекардам ки бобо мегӯяд ки ин гуноҳи ман кардам, гуноҳе нест. Ман хандам омад. Ман дар фикри ҳамин будам. Вақте ки мегуфт ки ин хатогии ман кардам, усша ман дар мағзам ҷо кардагӣ будам, хандидам. Барои ҳамин хоҳари меҳрубон бо фикрм хато накунам, тоҳфа меган, бисёр рола як моҳирона, як содиқона, як зани рӯзгордида бозид ки агар фикр мекунем ки ҳамин хоҳари меҳрубон тоҳфа агар дар филми мо агар намебуд, иштирок намекард, мо ин филма офарида наметонистем. Кам-кам ҷанҷолҳорам шидагием. Барои ҳамин бародарони қанданаботам, филм аввал тамошо кунем, ба баҳо битем. ҳозирам филм ба фикрам таъби дилу завқи дили ман шидагӣ нестад. Зиндаву сарбуланд бошед бародарони қандам.